устодҷон дар бораи охирон ояти қуръон маълумот медодед. мегӯяд дар бораи охирон ояте ки нозил шудааст кадом оят аст? мо медонем ки аввалин ояте ки нозил шуда буд, бародарои азиз, агарчи ин масъала ихтилофиянд, аввалин оят кадом оятае, охирон оят кадом оятае, хеле ихтилофае. ҳар як муфассироу донишмандҳо даруни ин масъала баҳси бисёр доранд. ин хел нест ҳуҷҷате ки росто гӯем ана ҳамин аст. агарчанде баъзеҳо бисёриҳо ба як масъала мисол оварда гуфтана ана мин аст, вале бо қисмате аз онҳо ҳаст ки бо гапи бисёриҳоам рад мекунанд. барои ҳамин баъзеҳо мегӯянд аввалин сурае ки нозил шуд ин сураи алақ буд. иқра бисми раббика аллази халақ. баъзеҳош мегӯянд ин сураи муддассир буд. я айюҳал муддассир қум фаанзир ва раббака факаббир. баъзеҳо мегӯянд ин оят буд. хулас мо мегӯем сураи алақ буд. ин аввалин сурае буд, аввалин оятҳое буд ки дар ғори ҳиро ба паямбар нозил шуд. ва охирон оятро бародаро ман нигоҳ кардам, баъзе аз донишмандон гуфтанд ки ҳамон ояте аз сураи муборакаи моида алявма акмалту лакум динакум ва атмамту алайкум ниъмати ва разиту лакумул ислама дина. ҳамин оят ҳаст мега, ҳамин охирон оят ҳаст мега. вақте ҳамин оят нозил шид, бародаро дар тафсирш мегзарад, абу бакри сиддиқ гирья карданд. барои чӣ гирья карданд? гуфтанд вақте аллоҳ мега акмалту лакум динакум, дин тамом шид. яъне ҳазрати абубакра ки муҳаббати ба паямбари нозанин дошт, гуфт модоме ки паямбар аку мақсад корш тамом шид, кори иблоғи дин буд, расонидани дин буд, аку корш ки тамом шид, аллоҳи меҳрубон иро аз байни мо мегирад. гуфта гирья карданд. пурсиданд чаро гирья мекунӣ? гуфт ҳамин оят далолат бар ҳамин мекунад ки паямбар сафари охират дорад. баъзеҳош гуфтанд, аксарият мисли ибни ҳаҷари асқалониам дар ин масъала мақсад иттифоқ дорад ки мегӯяд охирон оят ин аз сураи муборакаи бақара ояти 281 аст. ака ман дигар нахонам, вақт ба мегирад, шумо худотон кофта биёвин. 281 ояти бақара мега охирон ояте аз оятҳое ки дар қуръон нозил шудагӣ аст. ҷаноби имом бухориву ҷаноби имом байҳақиву мегӯянд ки охирон оят ояти рибоае. яъне ҳамун оятҳое ки дар боби рибо, дар боби протсент нозил шудагиай, мега охирони оят аз қуръон и азизои худо мега инай. ҳамчунон ҷаноби имом суютӣ охирон сураи нозилшудаи аз қуръона мега сураи тавбае. аз ин лиҳоз ҳамин хел ихтилофот дар ҳамин байн ҳаст, вале аксарҳо гуфтанд ҳамон 281 ояти сураи бақара аст. хай аллоҳ доно ҳаст. ман барои шумо дар ҳамин бобат аз нуқтаи назари уламоу донишмандону муҳаддисин аллакай гуфта гузаштам.